расман муҳорибаи довталабӣ ва рейтингӣ дар вазни миёна якум рақами рейтинг Насруддин Имавов зидди шашум рақами рейтинг Кайо Боралио рӯзи 7 сентябр муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night дар шаҳри Париж. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерора канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp-и номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. довталаб барои камарбанди вазни сабук UFC Илия Топурия ҳоло ҳам зидди чемпиони пешинаи вазни сабук Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад. рости гап ман бо Махачев ҷангидан мехостум, чунки ӯ ҳамон шахсе буд ки дар вазни сабук ҳамаи рақибонро шикаст медод. Лекин коре ки дигарон мекунанд ман идора карда наметавонам. Ман танҳо корҳои мекардагии худро идора карда метавонам. Ман ба ин вазн баромадан ва барои камарбанд ҷангидан мехостум ва ман ин корро карда истодаам. ӯ низ ба дигар вазн баромадан хост ва кори худро кард. бо ин чиз ман ягон кор карда наметавонам ба ғайр аз оне ки ҷангидан зидди касе ки бо ман ҷангидан мехоҳад. мебинем ки ӯ худро дар вазни нимёна чӣ гуна нишон медиҳад. агар ки ӯ соҳиби камарбанди вазни нимёна шавад, а ман соҳиби камарбанди вазни сабук, шояд ман ба вазни нимёна мебаром ё шояд ӯ ба вазни сабук мефарояд. ана ҳамон вақт муҳорибаи мо баргузор мегардад, муҳорибае ки ҳама дидан мехоҳанд. агар ки Ислам дар вазни нимёна чемпион шавад, пас ман аниқ муҳориба зидди ӯро талаб мекунам ва ба вазни нимёна мебаром, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки Илия Топурияро аллакай шаби ҳамин шанбе ба якшанбе дар турнири UFC 317 муҳориба зидди Чарлз Оливейра барои камарбанди вазни сабук интизор аст. лекин пеш аз ин мо шуморо пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳо интизор аст. шаби гузашта пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC Баку маълум шуд ва ҳозир пешкаши шумо мекунем. лекин дӯстон пешакӣ огоҳ мекунем ки ин маълумот 100% нест, чунки UFC пулҳои коркардаи ҷангуарони худро нашр намекунанд. ин чизро дигар сомонаҳои хориҷӣ тақрибан ҳисоб карда нашр мекунанд. ин якум. дуюм ин ки мо ба киссаи ягон кас кордор нестем. канали мо оиди хабарҳои MMA аст ва мо хабарҳо аз ҷаҳони MMA-ро пешкаши шумо мекунем. ҳамчунин дӯстон фаромӯш намекунем ки аз ин пулҳо ҷангуарон ба менеҷерҳои худ фоиз медиҳанд, налоги калон месупоранд, ба мураббиҳо ва шарикҳои спарингиҳои худ пул медиҳанд, ба залҳо маблағ месупоранд ва ҳамчунин ба диетологҳо пул медиҳанд. пулҳои коркардаи Ҷамал Хил $771,000, $350,000 барои муҳориба, $21,000 аз тарафи спонсорҳои UFC ва $400,000 дигар аз намоиши пулӣ. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Халил Раунтри бошад $571,000, $350,000 барои муҳориба, $21,000 аз тарафи спонсорҳои UFC ва $200,000 дигар аз намоиши пулӣ. пулҳои коркардаи Рафаэл Физиев $261,000, $150,000 барои муҳориба, $100,000 барои ғалаба ва $11,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Игнасио Бахамондес бошад $95,000, $85,000 барои муҳориба ва $10,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. пулҳои коркардаи Мактибек Оролбош $60,000, $28,000 барои муҳориба, $28,000 барои ғалаба ва $4,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Тофиқ Мусоев бошад $16,000, $12,000 барои муҳориба ва $4,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. пулҳои коркардаи Назим Садиқов $165,000, $30,000 барои муҳориба, $30,000 барои ғалаба, $100,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом ва беҳтарин баромади шом ва $4,500 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Николас Мота бошад $153,000, $48,000 барои муҳориба, $100,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом ва беҳтарин баромади шом ва $5,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. пулҳои коркардаи Муҳаммад Наимов $81,000, $38,000 барои муҳориба, $38,000 барои ғалаба ва $5,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Богдан Град бошад $22,000, $18,000 барои муҳориба ва $4,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC.
ва дӯстон баъзан вақт бойдодагиҳо аз ғолибшудагон зиёдтар пул кор мекунанд ва сабаб дар он аст ки онҳо чӣ гуна шартнома доранд, чанд муддат шуд ки баромад мекунанд ва чӣ гуна рекорд дар ташкилоти UFC доранд. Масалан, Ҷамал хел бой дод, лекин аз Халил Раунтри дида зиёдтар пул кор кард ва сабаб дар он аст ки ӯ чемпион буд ва чемпионҳо шартномаи хуб мебанданд. Халил бошад чемпион набуд. Боз як мисоли дигар, муштариёни Али Абдулазиз аз дигарон бисёртар пул кор мекунанд, чунки Али дар ин кор таҷрибаи калон ва ширкати калони менеҷерӣ дорад. Дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.